حیات یک نعمتی به‌بهاست. توی خونه‌ро гап задам. Фақат таклифномаҳо монд. Зиқ нашав, ҳал мекунем. ҳай кӯдакчаро бин. бахт, муҳаббат, хушбахтӣ асоси ҳаёти моро ташкил медиҳанд. ҳозир 1 дақиқа. бо ман биёед. як хатогии ту метавонад тамоми ҳаётатро барбод диҳад. худатонро ба даст гиред. озмоиш нишон дод ки дар вуҷуди шумо вируси норасоии маснуияти одам яъне виш-спид вуҷуд дорад. Не, ин тавр нагӯед. дар ҳамин як лаҳза тамоми ҳаётат дар пеши чашмонат мегузарад. فراموش مکن، این حیات تکرار شدنی نیست و به انسان تنها یک مرتبه داده می شود و بس.